Салом алейкум дӯстони азиз, инак чӣ хеле ки дида истодед, дар ҷои фурӯши портерҳо мошинҳои боркашон қарор дорем, то аз имкон аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Портер 2 соли барориш 2009 мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунии мошин дӯстон. Ман ин ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед, балонош дар ҳолати хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман ҷои расходашам нависагӣ 10 ва 100 гуфта нависагӣ. Дохили салон ду электропакет, яъне оиначаош электроника, коробкаш механика, сиденьиш обогрев, CD-плеер дорад. Пробегаш 329 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед, бисёр ҳолатош хуб. Мотораш CRD дӯстон. Нархаш чанд пул? 80 ҳазор гуфтасем, савдо мешавад. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Бо гуфтасиян ки агар киманда портер якаш бошад, обменам мешавад. Гуфтасиян разницаш ки обмен мекардиян. Телефон барои маълумот 92 731 27 71. Портер 2 соли барориш 2007 дӯстон. Мошин вагони мебошад. Мотораш CRD дӯстони азиз. Ман ин намуди берунии мошин, ман ин ҷои боркашониш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инҷа расходашам нависаги 10 ва 100 гуфта. Дохили салон ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD-плеер дорад, пробегаш 294 ҳазор километр пробег. Боз ман инҷа минибар дӯстон, агар раҳои дур ба сафар кунтон, ман инҷа ба ҳузур як чиз нимчида монда хӯрда мешавад. Чанд пул ако? 72 буда? Нархи мошин 73 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 702 00 00. Портер 2 соли барориш 2010 дӯстон. Мошин як моҳ пеш вагон фуровардагӣ, ҳама ҳуҷҷатош қоидавӣ. Мотораш CRD дӯстон. Ман ин намуди берунии мошин. Ман ин ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инам расходаш 10 ва 100 дӯстон. Дохили салон ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механика, CD-плеер дорад. Ман инҷа обогрев сидени, пробегаш 384 ҳазор километр пробег. Боз ман инҷанда минибарам ҳаст мана дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, ҳолатош хуб. Чанд пул гуфтастед ако? 76. Нархи мошин 76 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 33 39. Ана дӯстон, савдо рафтост, кам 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 мошино савдо шудааст. Ин мошин навбати мо Портер 2 соли барориш 2011 мошин вагон дӯстон. Мотораш CRD. Ҷои боркашониш. Инҷа расходашам нависагӣ дӯстон. Дохили салон ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механика. Инҷа магнитофон дорад, обогрев сидени, пробег. Пробег хай маълум не килитиши гифтагӣ. Инҷаш простой буда. Ин ҳолати салони мошин. Нархи мошин 83 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 84 24. Портер 1 соли барориш 2000. Мани намуди берунаи мошин дӯстон. Мани ҳолати балонот. Инҷа ҷои боркашониш. Мани намуд аз кафои мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 219 000 километр пробег. Ин сиденьяш кожаный мебошад, кожаный сиёҳ. Дӯстон, нархаш чанд пул? Нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 38 84 918 17 17 02. Портер 1 соли барориш 2002. Дӯстон, намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонош. Ин ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед, ҳолаташ хуб. Расходашам ресиги 10 саат, 10 саат. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 203 000 километр пробег. Дӯстон, ин сиденьяш кожаный мебошад, чӣ хеле ки дида истодед. Боз ман инҷа мини барашам ҳаст. Аз нархи навои мошинам шумо хабардор мекунем. Нархаш чанд пул? 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 38 84 918 17 17 02. Портер 1 соли барориш 2000. Дӯстон, мошин бисёр дар ҳолати хуб, мотораш вагонный гуфтасия. Ин ҳолати балонош, мани ҷои боркашониш, мана ҷои боркашонишам ҳолаташ бисёр хуб. Дӯстон, намуд аз кафои мошин. Санҷиши техникиш то моҳи декабри 2021. Дӯстон, инҷа расходашам резиги 10 саат гуфте. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, ман инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 326 000 километр пробег. Сиденьяш мана кожаный. Дӯстон, боз ман инҷа мини барам дорад. Мана чанд пул гуфтастед ака? Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 739 93 50 92 659 26. Мана дӯстон, ин буд навори кӯтоҳ аз нарху навои мошинҳои боркашони шаҳри Хуҷанд. Агар шахсоне ки харидорӣ кардани ҳамин мошинҳои боркашониро хоҳишманд бошанд, марҳамат ба мошинбозори шаҳри Хуҷанд мебиёед ба ҷои фурӯши мошинҳои боркашон, яъне портерҳо. Инҷа зиёда аз 200-300 ҳамин портерҳои фурӯшӣ ба фурӯш гузошта шудааст. Омада таҳлил карда, вагоними гаштагими таҳлил карда, харидорӣ карда меравед. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хона обод бошед. Худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед.